ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо бародаро. ва дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ва бо нархи арзон мебошад. дар комментарӣ нависта будед, ҳатман пешкаши шумо мегардонем бародаро. ба касонеро ки чӣ гуна мошин, хона, замин, квартира, чизе ки дар кор бошад, ҳатман дар таги комментарӣ нависед. мо дар навори оянда пешкаши шумо хоҳем кард. ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта бошад, ҳатман дар ватсаи мо сурат маълумоташро роҳӣ кунед. мо дар навори оянда реклама мекунем. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. як нуна лайк ва подписатсияро зер кунед. мо бошад наворо сар мекунем. ва дӯстон, мегузарем ба якумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза BMW тройка бародаро. соли барошаш 2000 объем моториш 1.8 судишвориш бензин газ қатъӣ мебошад ва коробка педашиш механик дар ноҳияи Конибодон қарор дорад. нархи мошин 43000 сомон. марҳамат, маълумоти пурашро бародаро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ва дӯстон, дастгириро фаромӯш накунед. ҳамо як дона лайк бепула биҷиқед. мо боша мошин дуюма сар мекунем. мошин дуюма дӯстони азиз Hyundai Starex мебошад ки соли барошаш 2000 объем моториш 1.8 ва коробка педаши механик. судишвориш бародаро судишвори бензин газ қатъӣ мебошад ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 35000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. марҳамат, номерҳои соҳиби мошин дар рӯи экранҳои шумо гузошта шуда ва занг бизанед, маълумоти пурашро аз худаш пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед бародаро. мегузарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза. Daewoo Lanos мебошад ки соли барошаш дӯстони азиз 1997 объем моториш 1.8 ва коробка педаши механик дар шаҳри Бохтар қарор дорад. судишвори бензин газ қатъӣ меравад. нархи мошин 10000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва дӯстон, ҳамо як дона лайки бепула ки ҷиқида бошед. мо мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. касе ки ҷиқидагӣ набошад, лайка зер кунед ва мо боша навора сар мекунем. навора давомаша сар метиҳем. Toyota Mark II бародаро. соли барошаш 1996 объем моториш 2 мебошад бародаро. судишвориш бензин газ, коробка педашиш автомат ва дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. нархи мошин 18000 сомон. марҳамат, маълумоти пурашро бародаро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. номерҳои соҳиби мошин дар экранҳои шумо гузошта шуда. занг бизанед ва маълумоти пурашро метавонед аз худаш пурсон шавед. мегузарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза. Mercedes E-класс бародаро. соли барошаш 1996 объем моториш 2 ва судишвориш бензин газ қатъӣ меравад. коробка педаши автомат дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархи мошин 41000 сомон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. марҳамат, метавонед маълумоти пурашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ва мегузарем ба шашумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза. дӯстони азиз, Mercedes қабул кардем ки соли барошаш 1991 ва объем моториш 2.5 мебошад. коробка педаши механик. судишвори бародаро дизел мебошад ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин омега 20000 сомон. марҳамат, маълумоти пурашро аз соҳибаш пурсон шавед. номерҳояш дар рӯи экран гузошта шуда. занг бизанед ва маълумоташро аз соҳибаш гиред. ва мегузарем дӯстони азиз ба мошини навбатӣ, ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза. ВАЗ 2107 бародаро. соли барошаш 2002 объем моториш 1.6 мебошад ва коробка педашиш механик ва судишвори бародаро толка бензин қатъӣ меравад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 7000 сомон. соҳибаш мега бародаро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва маълумоти пурашро метавонед аз худаш пурсон шавед. ва мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ дар навори имрӯза.
Hyundai Starex мебошад бардор, соли барошаш 2000, объем мотораш 2 мебошад ва сӯзишвориш дизел. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад Hyundai Starex бардор ва коробка педачиш механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи мошин 27500 сомон. Марҳамат, номерҳояш дар рӯи экранҳои шумо гузошта шуда, занг бизанед ва маълумоти пуррашро метавонед аз соҳиби мошини дӯстон пурсон шавед ва ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. Мегузарем ба нуҳумини мошини фурӯшӣ Opel Astra F бародаро, соли барошаш 1993, объем моториш 1.6 дар кузофи седан қарор дорад. Коробка педачиш механик ва сӯзишвориш бензин газ қадим мебошад. Дар ноҳияи Ҷалолиддин Румӣ қарор дорад. Нархи мошин дӯстон 22000 сомон. Метавонед маълумоти пуррашро аз худаш пурсон шавед. ва мегузарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ дар навор имрӯза. Дӯстони азиз, боз Mercedes қабул кардем. соли барошаш 1992, объем моториш 2.5 ва коробка педачиш механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Дӯстони азиз, нархи мошин 15000 сомон, сӯзишвори дизел мебошад ва марҳамат, номерҳояш дар рӯи экран гузошта шуда, занг бизанед ва маълумоти пуррашро метавонед аз соҳиби мошин пурсон шавед. Дӯстон, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. Мегузарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Audi 6 бародаро, соли барошаш 1998, объем моториш 2.4, сӯзишвори бензин газ, коробка педачиш механик ва дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. Нархи мошин 28000 сомон. метавонед маълумоти пуррашро аз соҳиби мошин пурсон шавед. номерҳояш дар рӯи экран гузошта шуда, занг бизанед ва маълумоташро аз худаш гиред. дӯстон, ҳамон як дона лайк бепула ки зада бошед ва мо навора идома медиҳем. Мегузарем ба 13 мошини фурӯшӣ. дӯстон, 13 мошини мо Opel Astra F хачибек, соли барошаш 1997, объем моториш 1.6 бародаро, коробка педачиш механик, сӯзишвориш бензин газ ва дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. нархи мошин 36000 сомон ва метавонед маълумоти пуррашро аз соҳибаш пурсон шавед ва аз номи канали мо Насим Теҷа гап занед. дӯстон, ҳатман муомилаи хуб мекунад. номерҳояш дар рӯи экран гузошта шуда, занг бизанед ва маълумоти пуррашро аз худаш гиред. ва дӯстони азиз, мегузарем ба 13 мошини фурӯшӣ Opel Vectra A бародаро, соли барошаш 1992, объем моториш 1.6 ва сӯзишвориш бензин газ қатъи меяда, коробка педачиш механик ва дар ноҳияи Файзобод қарор дорад бародаро. 4 баллони нав, нархаш 23000 сомон. Документ надорад дӯстон, варианти алишиам ҳаст. ва дӯстон, ба мора дар он видео кардаги роӣ кардаган ҳатман тамошо кунед то охириша, дастгириро фаромӯш накунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. хайр, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон бошад.